22 марти соли 2018 аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба имзо расонида шудани Конвенсияи байналмилалӣ дар бораи ҳуқуқҳои маъюбон мебошад. Чунин иқдом аз ҷонибдорӣ ва дастгирии Тоҷикистон дар самти ҳифзи ҳуқуқи инсон шаҳодат дода, барои баланд бардоштани обрӯву нуфузи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мусоидат менамояд. Мувофиқи таҳлилҳои Ташкилоти Умумиҷаҳонии тандурустӣ, дар ҷаҳон беш аз 1 миллиард одамон яке аз навъҳои маъюбиро доранд, ки ин шумора 15 фисади аҳолии кураи заминро ташкил медиҳад. Дар давоми соли 2018 ба хадамоти давлатии ташхиси тиббию иҷтимоӣ ва сохторҳои марбутаи он 12 114 нафар кӯдакон барои муқаррар намудани категорияҳои маъюбӣ муроҷиат намуданд. Аз ин теъдод ба 11 525 нафар категорияи кӯдакони маъюб муқаррар гардидааст, ки ин 95 фисад муроҷиаткунандагонро ташкил додааст. Мавриди зикр аст, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор стратегия ва ҳуҷҷатҳои муҳимеро дар самти дастгирии ҳуқуқҳои маъюбон, шахсони имконияташон маҳдуд ба тасвиб расонидааст, ки ин пеш аз ҳама Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи иҷтимоии аҳолии маъюбон, Барномаи миллии тавонбахшии маъюбон барои солҳои 2017-2020, Стратегияи рушди ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2020, ба тасвиб расонидани ҳуҷҷат оид ба баёнияи мавқеъ нисбати маъюбон барои солҳои 2014-2019 бо номи «Саломатии беҳтар барои маъюбон бо мақсади бунёди ҷомеаи фарогир дар Тоҷикистон», ба имзо расонидани Конвенсия дар бораи ҳуқуқи маъюбон аз ҷониби Пешвои миллат аз ҷумлаи онҳо маънидод мегардад, ки мақсади асосии онҳо таъмин намудани шароити мусоид барои маъюбон, беҳтар намудани вазъи тандурустӣ ва солимгардонии онҳо мебошад. Агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ буда, сиёсати иҷтимоии давлатро амалӣ менамояд ва татбиқ менамояд, яъне ки дар самтҳои хизматрасонии иҷтимоӣ ба пиронсолону маъюбон, кӯдакони имконияташон маҳдуд, шахсони дар ҳолати душвори зиндагӣ қарор дошта, ки ҳукумату давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон маъюбонро, алхусус шахсони, яъне, имконияти маҳдуд доштаро ҳамеша дар мадди назари аввал қарор медиҳад ва он имтиёзу кафолатҳое ки додааст ва имрӯз амалӣ намуда истодааст. Мавриди зикр аст, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор стратегия ва ҳуҷҷатҳои муҳимеро дар самти дастгирии ҳуқуқҳои маъюбон, шахсони имконияташон маҳдуд ба тасвиб расонидааст, ки ин пеш аз ҳама Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи иҷтимоии аҳолии маъюбон, Барномаи миллии тавонбахшии маъюбон барои солҳои 2017-2020, Стратегияи рушди ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2020, ба тасвиб расонидани ҳуҷҷат оид ба баёнияи мавқеъ нисбати маъюбон барои солҳои 2014-2019 бо номи «Саломатии беҳтар барои маъюбон бо мақсади бунёди ҷомеаи фарогир дар Тоҷикистон», ба имзо расонидани Конвенсия дар бораи ҳуқуқи маъюбон аз ҷониби Пешвои миллат аз ҷумлаи онҳо маънидод мегардад, ки мақсади асосии онҳо таъмин намудани шароити мусоид барои маъюбон, беҳтар намудани вазъи тандурустӣ ва солимгардонии онҳо мебошад. Ҳама категорияҳои маъюбоне ки, яъне ки, имрӯз аз ҷониби хадамоти давлати ташхиси тиббии иҷтимоӣ ҳамчун эътироф гардидаанд, ки ҳамчун шахси маъюб, он имтиёзу кафолатҳое ки давлат додааст, имрӯз аз ҷониби тамоми шабакаҳои хизматрасонии иҷтимоӣ, яъне, хизмат расонида мешавад ва амалӣ намуда истодаанд. Категорияи маъюбои гурӯҳи як, гурӯҳи ду, гурӯҳи се ва он кӯдакони имконияташон маҳдуде ки, яъне ки, то синни 18-сола имтиёзҳое ки давлат гузоштааст, ройгон, яъне ки, он хизматрасониҳое ки пешбинӣ шудааст, истифода менамоянд. Агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ танҳо ба он хизматрасониҳо, яъне ки ройгони иҷтимоӣ, яъне ки ба будубоши доимӣ фаро гирифтани шахсоне ки, пиронсолони гуфтем, маъюбоне ки якаву танҳоянд, беҷои зистанд, манзили зист надоранд, инҳоро, яъне, пурра ба таъминоти давлат фаро мегирад. Ба масъалаҳои таъмин намудани маъюбон бо табобати санаторӣ курортӣ аҳамияти бештар дода мешавад. Имрӯз дар системаи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ 103 муассисаи хизматрасонии иҷтимоӣ барои пиронсолону маъюбон ва кӯдакони имконияташон маҳдуд фаъолият доранд. Ҳамасола ба масъалаи ҳифзи иҷтимоии маъюбон ва таъмини муҳити дастрас барои шахсони имконияташон маҳдуд аз ҷониби вазорат ва сохторҳои марбутаи он як қатор корҳо анҷом дода мешавад. Масъалаҳои ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, бахусус маъюбон, яке аз самтҳои муҳим ва афзалиятноки сиёсати пешгирифтаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафта, таҳти сарварии Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мунтазам ҷиҳати дастгирии табақаҳои осебпазири аҳолӣ тадбирҳои судманд ва созанда анҷом дода мешаванд.